Cristiano to Avrupa tasvir kardi. Akmin to şuru inal dar osyo intizor az. Şumo khoda tonu dar Arabistan Saudi çiguna his mekunet. Чигуям хисёт хо ани хол хуб астанд. Ман бисёр хурсанд астам ки чунин қарори қатъиро муҳимро дар ҳаёти варзишии худ интихоб кардам. Чихре ки шумо қаблан қайд кардед, кори ман алакай дар Аврупо ба анҷом расидааст. Ман ҳама ҷоизаҳое ки дар онҷо буданд ба даст овардам ва беҳтарин ва дар беҳтарин бошгоҳҳо фаъолият кардам. Акнун мехоҳам саҳифаи навро шуру кунам. Ва хурсандам ки Ал-Наср ба ман ин имкониятро дод. Дар ин ҷо на танҳо ҷанбаи футболии худро такмил додан мехоҳам, балки мехоҳам ба насли ҷавон таъсири хубе дошта бошам, ки онҳо рушд кунанд. Ва таъсири хубе ба дастаи ҷавонони Ал-Наср ва ҳамчунин ба дастаи занони он дошта бошам. Аз як тараф ин барои ман як озмоиш аст ва аз тарафи дигар ман бисёр шодам ва ҳамчунин ифтихормандам ки дар ин ҷо ам. آیا چیزی استرابوار در رابطه با آینده شما و اویله شما در عربستان سعودی وجود دارد؟ اویله من در اینجا چون من خورسند و خوشبخت هستند. وقتی که خبرهای مهم رو قبول میکنم، اویله من رو دستگیری میکنند، خصوصا کودکانم و همچنین زنم نیز. میتوانم بگویم که ما خوشبختیم. دیروز ما رو بسیار گرم و صمیمی پیشواز گرفتند. Одамон дар Арабистони Саудӣ бисёр моро хуб истиқбол карданд ва ман бисёр аз ин ифтихорманду хурсанд ҳастам. Криштиану, ту бисёр инсони фаъолу мағрур ҳастӣ ва дар Арабистони Саудӣ ба чӣ даст ёфтан мехоҳӣ? Ҳам дар майдон ва берун аз он. Чихеле ки ман қаблан гуфта будам, ин барои ман на танҳо нишон додани худ дар майдон аст, балки ҳамчунин тағйир додани менталитети насли ҷавон нисбат ба футбол аст. Ҳеҷ кас инро намедонист, лекин акнун ман метавонам озодона бигӯям. Ва ман аз бисёр дастаҳои аврупоӣ, бошгоҳҳои Бразилия, Португалия, Австралия ва ҳамчунин аз дастаҳои Иёлоти Муттаҳидаи Америка таклифҳо шуда буданд. Вале ман диққатамро ба Ал-Наср, яъне таклифи Ал-Насрро қабул кардам, чунки ваъда дода буданд. Ин бошгоҳест ки на танҳо футболро рушд додан мехоҳад, балки дигар соҳаҳои ҳаёти ин кишварро низ. Ва ин барои ман як озмоиши бузург аст. Ман медонам, ки ман чиро мехоҳам ва ҳамчунин медонам, ки ман чиро намехоҳам. Ман аз тамоми донишу малакаи худ истифода бурда, кӯшиш мекунам, ки ба ин бошгоҳ кӯмаки худро расонам ва умед дорам, ки ин ба даста кӯмаки ҷиддӣ мешавад. Барои рушди футболи занона низ дар ин кишвар кӯмак кардан мехоҳам ва бояд гӯям, ки кам нафарони ҳастанд медонанд, ки дастаи футболи Ал-Наср дастаи занона низ дорад ва ман мехоҳам, ки аз нигоҳи дигар ин кишварро ба ҷаҳониён маърифӣ намоям. Махсус барои ҳамин ман ин таклифро қабул кардам. Офарин, ташаккур ба шумо.